Аграми аруса гира караги? Дига ами чи маҳсулоте ки дар инҷа дорем та 150 рубл да. Хали шидаге ки қати арус гаштаги не ки арус шу караги. Ман надонистам ки ба ман ту шарму ҳаёӣ. Ягон муладири об мездагӣ? Гоҳ шавид гайде батл мекунад наметунам. Ами агар батл кунем ама батл мекунам. Ман ҳеҷ карагуш карагӣ нестам. Ман фақат тупака гӯшкадагӣ омадагием. Мехенеста ака. Оз як қаҳва бахӯш. Бош гап. салом бинандагон ҳаводорони шабакаи барори кор рӯзи шумо қарор доред дар канали барори кор. раҳмати калон ҳаматонда барои дастгириту имрӯза меҳмонии кухнии мо акаи Шаҳриёр. Як қарсак ма истифода як қарсак шава аз пишти камера. Короче бачако خیلی اکرام می‌دونین هم در ریب هم در یوتیوب در همه جا هستیم و ما در برنامه گپ زده بودیم در جایش تقریبا گپ زدیم گفت که ما 2 سال گفت پوری کار کردیم 2 سال هر جا دا یا ماه کار کردیم کار کردیم 2 ماه کار کردیم بگیم هم خیلی 2 سال شده короче где-то не больше 2 سال پوری کار کردیم و ما گفتیم که خیلی уже ужин шид ко ягон чи тайёр ки бихӯрем галупси азардем баъди галупси гуфтем хай ягон чи тайёр ки бизанем хай коз мо мебинем акай Шаҳриёр я буд я хуш омадӣ я салом алейку ба уже мерем. Салом алейкум бародарон, салом алейкум подписчикои канали Барори Кор. Мо дар меҳмонии акай Барори Кор яъне акай Баҳар қарор дорем. Зинда бошӣ Макс, ҳазору раҳмати калон барои таклиф. Зинда бошем бачакое ки аз пишти камера истодагем ва бародарои азиз аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки барои дастгирии ҳами акай Баха барои дастгирии шахсан хидмандаже ҳами лайк як комментари хуна дарем надорем барое ки ҳамаи ҳами ҳаракатҳо ҳамаи ҳами чизо ба хотири ҳами болидароии шумо ва ба хотири тамошои шумо ай шумо ҳечи намеравад фақат як лайк ё ки як комментари дар комментари агар Бахарам бинависед марам ягон гап безебам бигем неки бикунен ҳами комментари лайка бизане карочи гуфти ҳамон гапо. Короче ирӯза ужини мо ҳамагӣ 63 рубл ай 63 рубл ҳами агар ма ози гӯшт гуфтум гӯштш намедозум чиста хӯроке тайёр мекунем ки барои ҳама дастрас боша. Мақсад любой одаме ки мақсад дар ҳамаи ғарибӣ қарор дора метавона ҳамин хӯрока бикунад ба нархи арзон мешавад. Хай дидам ки уҷа да гӯшт бисёр будай барои казанкабоб ман гуфтам хай қашан мегирам ин қа гӯшт гирифтам агар ҳамин гӯшта ҳисоб накунем дига ҳамин чи маҳсулоте ки дар инҷа дорем та 150 рубл да ҳама 150 рубл мешавад. ай ки прикин ба 150 рубл дар қафо 3 казига мо даҷа мо бояд сер кунем мекунем ака ин ҳамин ози агар ман ҳамиёро ҳамаша бикунам мақсад авқот кам мешавад метавонам шӯрбош кунам овуш бидозум мақсад овуш шӯрбо бихӯрем макаронша барои чи макаронша ин авқот аслан ном надора ака ин ном надора номша короче медонӣ чӣ мемонем ман ха фикр кардам оз вақти ҳами реза карданда фикр кардам гуфтам номи ҳами авқота қошиқи вилка мемонем барои чи барои ки охири барнома да мегум ё ки мо байнаш да мегум барои ҳамон ҳеҷ кана метавона ози бигзарона охиршавона барои ҳами кадоми хит карда боша ки барои чи қошиқи вилка ном дора дар комментари бинависа. Ама угадат кардам ту угадат карда бошӣ номе ки акай Баха гуфт ма ай чи монтажёр хоҳиш мекунем ки ай Макс хоҳиш мекунем ки ҷоз да тид монад штоби ягон кас ма уже угадат кардам ин угадат кард уже осона ягон ҷои қимӣ надорад
шумо метонед угадак не да комментарий бинависе барои мо беҳарлумӣ. Короче, мо авоқоткинира сар мекунем. Ташни авоқоткини сар мешавад. Боз як бародар мара савол дод гуфт ки чи гуфт якм дар дег чира медозӣ вақте ҳаме авоқот карданда ма аки как повар аки мара повар ворид савол дод ма гуфтам ки рӯҳана ки саволи лагиш нигда гуфт аввал дар назар меандозӣ. Типа чишмотро нигоҳ мекунем? Не, типа дег тоза ҳам дег ҷазир набошада ҳамин маъноро дорад на чи. Қайна меган 100 доно ҳам боши ҳайнодоня чи фарз. Не бародари мо доноай беҳтарин инсонай қатшон чанд рӯши? Димрӯзай? Димрӯзай. Ве як чизи ве як чизи вазмин ман як қарор дорум харич карда намегӣ. Як ва ҳар бисёр одам ӯ чиза истифода мебаранд. Чи як да комментарий мева? Да комментарий биёвем сари ман мазаш гирифтаги акав. Ва любой кас истифода мебарад. Ҷа омадагим ҳо ҳеҷ кайҷада нестад тоҷикон нестанд хиткаден чия? Короче, бачако хай мо ҳам авоқот мекунем ва ягон савол акада не то что барои авоқоташ ягон савол додан мегирем акада ва чтобы ки барнома камакак ширин бизгарам. Чӣ гуфти брат? Гап нест ака. Ами короче ами авоқот ако ака рӯҳана бисёри бад намедозӣ. Намедозӣ. Барои ки кам медозӣ ман мумкин бахадам хеле авоқоти берӯғана назорим может ба ҳамин сабаб ё ки может дар ҳақиқат ҳамин авоқот рӯғани кам талаб мекунад. Ман дар ягон ресторан дар ягон ҷои авоқота карагиам нестам. Ман худам просто дар ягон вақт бекор мемонам хонадам хали нами авоқота ин чанд қашидами рӯғанаш ним кило ҳам намешавад даши. Кам айда короче воқти. Короче рӯғанаш бояд кам боша максимально. من ندانستم که بر من تو شرم و حیایی بریم نه فهمی؟ شمیسته به شوخی میگه ما یکون چانه برو میگه یکون سوال اوجه همه قمه دارم که از قریب 3 ماه رفت در می پیتیدی. 2 ماه. ما 8 октябр омадим ё ки 10 октябр буд. 8 10 буд. Ягон кор пур накардиси? Не. Ҳеҷ кор. Як дабиго баромад мекардам моҳи гузашта. И моҳ тота вообще надромадам вали бекорум фақат. Бале. Ба, ягон спонсор дори, ягон мақсад хати омади. Ака рости гап ягон спонсор надорам, рости гап. Ягон бигем чӣ мегӯям хай бародаро ҳастанд намаса бародаро ҳастанд ҳам пулое ки кантар пеш кор кардаги бем ҳамра хурда гаштем инҷа ман хатто омадим ягон суратҳо кардам худованд ризқи бандаша дар дуруни санга метавон ризқи фирма додаги аку дуруни санга неким уже 2 бор шифоят кардистам мегум биё 3 бор чи 2 бор чи 2 бора ҳамин дофаам бояд намеомадиму ба фикрам омадем ки бад дастивиаз бимонди хай ка рафтем гифтем овардем дар плано чи ай дар плано ака тоҷикистон рафтам насиб боша кай ҳамин мадани ҳама асосии ма ҳозир тоҷикистон рафтане баъди соли нав иншаллоҳ баъди соли нав айҷо омадан план чи буд просто дамгирӣ ака ба худо просто не коркунӣ не барои ки ман омадам ман уже қонунҳои нави россия бахабар будам ман медонистам ки биё агар гости бизанем чӣ мешавад бояд 3 моҳ пас точно россия бубурӯи бурайда масаб қонунҳое ки нави тоз бура барои ман омадам гости задагиам мен ҳозир 2 моҳ шид ҳозир 2 моҳ ҳам нашида вақтум дахм дар 2 моҳ уже 2 моҳ шид 3 моҳагӣ шаё файна ҳамин 3 моҳи роҳ нашид мерам тарифи насиб иншаллоҳ бо мақом кардам инҷо омад ягон батл хай батл ака дил нияти батлам дошт ку ин ақиқат хай чахчах караги бидем ку нашидохӣ намешавад намешавам ҳам мекунам меги ака роҳ шавидим райдер батл мекунам ака намекунам агар батл кунем ама батл мекунам ман мерам тоҷикистон
тайёр мешавам бо миём агар любой фурӯшам. ҳартон дар самолёт. ҳамин одаме ки батн карданӣ бошад дар дуни самолёт ҳам батн мекунад. одами батн карданӣ набошад любой шабона мекунад, гонорар шабона мекунад, любой шабона кардан мегирад. ин ки ман медонам барои на самом деле нашарамон вақтое ки гуфтем батл мекунем, ту гуфти ки мара кати ҳамон батл ма да пул натем. Мардак бари бояд мастай. Ман гуфтам ки камтар гонорараш на самом деле гуфтам гонорараш камтар. Камтар қиматай гуфтам хай зуру намераса хе. Гуфти биё я приложение чиқар приложение буд. Я карта мекунам гуфти. خیر راست میگم که کارتا و میکرده دیگه هستن که باردارای هستن که مثلا چی میکنن چی میگنش باردارای هستن که میخوان که این بات تماشا کنن ما میتونستیم که چه رزام باردارو گنرال چمپیونات جام کنیم میتونیم مثلا بات کنیم یا اون جای بعدی نداشت مثلا نه که او پروستا روبلی اگر 10 روبلی میپرداختن 100,000 نفر تماشا میکنن فال بوم باطلا 10 روبلی چند میشه اصلا چند خالصه ما ماتمات کلاو قصور نیست ما معجب بودم میتونستیم چند میشه نه کام خیلی میشه واقعا مثلا بیشتر میشه هیچ نشه 1 میلیون میشه من فکرم 100,000 آدم اگر 10 روبلی پارتی است ну уже половина брома نه هیچ نمی 10 روبل любой касан аги я рубл на парто масай 1000 рубл ада назар дорам я рубл гуфта 1000 рубл на парто 500 рубл на 10 рубл 5 рубл парто масад мо агон барои агон бечора сунҷам накардестем акаё ки барои масад личени агон ка сунҷам накардестем чиста батлай у одам ҳамин сума талаб кардестем масад у хоҳиши амоа мехоҳад ки масад 2 миллион мега мехоҳад 3 миллион мега хатя бисёриҳо меган ин сумма намеарзад ҳозир ҳамин суме ки мисол ҳамн бародар гуфтаге ин сума инаи гноини унао гуф ина ё қариб ҳамн қадар гуфтест батл кардагиам банана ки қатки батл кардаруд ҳамин гуф исусан ҳамин ҳисобасад мекунӣ ҳамн қадар гонорарашон қариб вай на самом деле ки ман намедонам ака не ака я ман намедонам ки вай одам не стоит даи сума мардак бари ту у одам дар карьераш бисёр вай кардагиай бисёр чӣ кардагиай ям камтар не барои ма конкретно қимат мешид қариб як лига батл мешид лига батле ки барои ту не барои любой ҳамин одаме ки ташкил мекард ҳамин чиза хоҳиш ҳамин ташкил карда надошт палибон қимат мешид на самом деле хайр ҷама дорам мерем ба саволи навбатӣ гап нест як чиз бугум ака бале ҳамин гӯштака любой гӯштака ҳамият дагӣ боши чиз дора хит кардӣ вақти авқот ҳама кини ку пул мешавад хит кардаги масад мегирӣ ку пенаша мегирӣ масад метоне ки бад бигире метоне ки мо ҳамин саршавиш бигире вай хидаш кам талак неста усуш мекунӣ руғанаш иса уже даволаи руған ҷамъ шудан мегириша пиёза медозе пиёз ака медонӣ пиёз дар назари любой кас ҳозир бисёр метовад не ки пиёз дар дуруни авқот нест мешавад месӯзам ин шираи авқотай барои ҳамн чанд кай метоне пиёза бисёр кунӣ пиёз арзонай намесӯзе чиста авқот барои ғарибоа короче мерем можеш бисахи ба мешӯши мерем ба саволи навбатӣ дар ҳамин якум репот қати ки вай якум батл қати карочи қати биг бро ай биг бро қати соли 2000 чанд буд 2017 кани намучии тел комет мекашид ҳоз як қарша бошгар ун аша любое время саросима бишем бародаро чи кягон чи бишкана хуласи гап якум батл ака қати биг бро ай соли 2017 ё 16 бахтем 16 ана баъди ӯ дуюм батл қати ки буд 0 грамм сеюм батл қати далершо чорумаш қати лоли панҷум қати тепа соазия ё ки агон шахато кардам короче ҳам офишанта шашта баята дига қати рай тирам кардагим қати наги шашта батл кардаги
ҳамагӣ чанд та реп хондагӣ? намедонам ака. Примерно. Короче, ман бисёр хондагӣ нестам да. Бисёр хондагӣ нести? Ва ҳамагӣ чанд та реп фурӯхтагӣ? Яъне ки Фурӯхтагиём ва хондагиём да бисёр ака. дар бораи он кас менависӣ, мехонӣ. Бисёр ака, ин хеле слишком бисёр ака. Ин хеле ҳисоб надорад гуфтум гапом. Ай пишти камера меяги ошиқӣ хондагӣ? Ой бача, ами аввал ошиқӣ мехондам. Не, мақсад аввал ошиқӣ тоқа ошиқӣ намехондам. Ошиқиҳо андеграунд дар алаш мехондам. Не ки он давраҳое ки ман репа сар кардагӣ будам ака, ё ки пешаи ӯ темои ошиқӣ набуд. Кам да, мақсад яки ошиқӣ мехондам он вақто абада мехонд. Солоям пеши ки ман мақсад реп гӯш мекардам, оли репер набудам. Яке кешер мехонд, урусӣ мекард. Кешер намедонам. Кешер. Ки мекард? Ака Исмаил мехонд. Исмаил ҳам мақсад ҳамурам хеле рекои мақсад хеле ошиқӣ мақсад ошиқи слишкими баъд чӣ намехонд. Мош дар ҳамун сабаб буд ки мақсад мо ҳам андеграунд мехондем, ҳам ошиқӣ. Не ки баъд даврае ки мо сар кардем уже элм буд. Аки ягон ҷои ба ҷоиш неста, Йогин буд, Зеппе буд, ака Шаҳбоз, асосан ака Шаҳбоз буд. Ё будан уже ё ака чикара ҳамон ошиқӣ мехондан. Любой кӯдак бо қабл гуфтем ака динашав гап зада будем. Любой кӯдак ака дами ҳар рӯз адуса телефон боша, мақсад ӯ ҳам дар телефон омӯхта мешавад. Ҳамин оташ носкаш боша, уже кӯдаки 3 сола нишон жуфте чия бу меган нос. Ҳамин кӯдак ки дар ҳаётиш носадагӣ набошад, нишон жуфте намедонад чия мақсад. Мо ҳам ҳамун хе будем, мо ҳам як кӯдакҳое будем ки мақсад ҳамун чизе ки мекардан қатори ҳамон одамое ки кадестан рафтан мегирифтем, дига ошиқӣ ҳам мехондем, байс мегаштем кадоми андеграунд мехондем, андеграунд зураи андеграунда мечаспидем. Бо ошиқӣ мешид бо мегуфтем ошиқӣ зураи ошиқӣ. Ҳамун подросткови времада уже любой чида ҳамин сразу ба хата мекашида. Короче ёзи гапои ман бедуруға ака, дуруға нагуфтестам. Метавонам оз бугум ман ҳеҷ кара гӯш кардагӣ нестам. Ман фақат тупака гӯш кардагӣ омадагием. Михе неста ака. Нашари гав намезанӣ? Наша чӣ? Пауза додӣ. Короче чӣ? Пиёз ҳамин уже чӣ мешавад? Мулоим мешавад, уже мулоим шид, уже шумо метавонед сабзиро будозед. Не, вкусно пахнет, ребят. Ladies and gentlemen, добро пожаловать. Короче, ба саволи навбатӣ, например, я бозӣ ҳафтага мекунем. Хеле короче 7 савол метем. Хеле ҳо не шава. Тамом. И чанд намуд приправа ба хоси хитон метавонед любой намуд приправае ки масалан шумо дар махсулай аралаш кине, як 6-7 намудша метавонед ба будозед. Мо хаша медозем. Баъд хайдигаша бо баъди карчкара достан. Да об. Да об. Не, пешай об. Аба даи тамад мерава? Тамад мерава? О карчкара будозем. Тамад аст. Не ки шумо агар тамад ҳам надошта боша мешава ака. Меша помидор хатиса кунед албатта. Ё помидор ё тамад. Ай ҳар душ ята. Шумо ҳар душа дорем, барои ҳар душа истифода мебарем. Масих судан кабоб. Короче, саволи навбатӣ ин накера сарм зад. Ин конкретно чизай. 7 савола гуфтум ку. 7 савола тан хеле например 5 секундай. Да нет мешава. Да нет. Ҳо нет. Ҳо ё не ҳо. Меша хавай торуште пагнали ба. Давай. Рафтем. Рафтем. Ман хеле мекунам, ба ту даст ма ҳисоб кун. Например
ассалому алайкум бародаро, шумо медонед ки барори кор зиёда аз чанд сол шид фаъолият дорад ва худоро шукр ягон проблема кардагӣ нест ва бисёритон медонед ки айвакасаи барори кора мо хумон дорем. Дар ин айвакаса не толка шумо фақат метавонед билет бихаред ва шумо метавонед ки граница билед. Хубиш дар чизае ки шумо вақте ки айвакасаи барори кор билет харидем мепаримедем ба ҷои даркоитона аус мошин мегирантон сох салона мебаратон граница ауҷа бо обратна мегардона мератон бо то аэропорта. Агар ки ягон вақтест ки дер боша ва мо дар оҷа гостиницаи худмона дорем шумо метавонед ки дар ҳамонҷа бо дам бигиред. Барои ҳамин бародаро ҳамин номарои телефонда зам бизанед менеҷерҳои барори кор ҳамавақт дар хизмати мо шумо. Дедко ягон бор адри об мездагӣ ягон бор диздагӣ ягон каса задагӣ гирехтагӣ иштоби ки нахапанад сетата бошед не охи саволам не ха савол шид далш мерӣ аз хонаи ҳамсоя нун диздагӣ дар вақти кӯдакиёд ну точно ягон чи мевагӣ дизидагӣ мо хирмо пурмо ангур пангур аграми аруса гира кардагӣ даже ман як намегуфам мега ягон кори шидагӣ ки небоша не як саволи дигар хали шидагӣ ки қатъи арӯз гаштагӣ не ки арӯз шу кардагӣ не я духтара ки нағз медидам асад ӯ худаш намедонад ба фикр ман нағзш мебинам масалан ишқи кӯдакӣ айко ка хеле қапичине ман я одама дар ҳаёти марда гол нағз дагим масалан таму одам шу кардагия дигар ягон каса нағз дагӣ нест мака масалан духта маъқул мешдагия но нағзбиние ки охи нағзбинӣ чия ка нағзбинӣ ишқ агар як гапай мега ишқ месӯзонад ва ошиқ аз сӯхтанаш ҳаловат мебарад даже ҳамин одами ошиқ вақти сӯхтанаш даже кайф мекунад месӯзонаш ку арӯсаш кайфият мебарад ҳамун рӯзое ки масалан ошиқ буд ёд мекунад ҳамун сӯхтаноша даже ёд мекунад кайф мекунад зиндагӣ ҳамин хел ширинае ҳамин ишқ ҳамин ширинае да байни ягон кас масалан ҳатя духта гав мезанад ду рӯз гав мезанад ман тра нағз ман тра мегирам охи нағзбинӣ нест ака нағзбинӣ ӯ духтара як рӯз ту набинӣ маззат бояд бигиреза хоҳаша мебинӣ уже кайфияти ҳамура мегирӣ ку масалан дидамушдаги хайрат ҳеч хонагиёшо намебинӣ анаия ишқ ака ишқ ҳамина ки дар тори криша мебурои почод кашол ре бенависӣ ту барои ҳам ҷон талибои хе фидо мекунӣ аози кӯдакои ҳозира чӣ ду рӯз гав мезанад ман ошиқ шидам вай мара ефони кард вай нашод бачаҳои ошиқ гуфтӣ меоян россия я бора ҳамин дурӯша иҷаша нишонте диде уже ҳама ку масла шидагия фаҳмиде бачаҳо ира медозе агар шумо хали бокс меган ака бокса чӣ меган бокс анами бокс янаму кантара хели шодаг мешавад контейнер типа хели инами ҳамира ҳами сковородкара короче калоншда ҳами сковородкара калоншда масалан ҳами объёми ҳами калонае ку чӣ мегана вая ҳами сковородка бо чӣ меганӣ сковородка не бокс меганаш ман хай намедонам хай ту бо шефура ки ҳар чизоро медонӣ бокс боша бо зурайда масалан барои алхоз прямо на самом деле прямо домашний блюдо, да? На сури. И гарани арзон мешавад, раби акая 150 рубл, хай бо гӯша мисол кунем 100 рубл. Бале, веша. Гӯша не чақа кам. Ман гӯш дохтариш набудам аслан. Не хай кун биё хай бидозем. Вай най давоми ҳамин бачаҳо. Давоми чизо. Переправа. Ана ака короче мо камтар дига бо намакш медозем. Совет метем ки масалан вақте ки овша дохтем ва намакша қатъи ҳамун чизиш кали чӣ кунем? Туғрикунда короче. Ба мефаҳмам. Хорошо. Мерем ба ин хеда алқот шур намеяд масалан. Мерем ба саволое ки навбатӣ. Кор ами дами стройка кор кардан
барои нафме ту блогер, ту репер ҳамхай западлай? Не, ака, бахудо. Ма у дафа омадагим дар Россия кор мекардам. Москва дар стройка дар ҳам бачаҳое ки масалан тамошо мекунанд медонанд мара ки масалан ма дар стройка кор мекардам. Дар чанд ҷош кор кардам. Дар ҳамин ай группаи Ёрдам студия. короче, Ини хати вақти не? Эшо. короче, у дафа омадагим дар ака кор мекардам. Ай як группаи чи ай ку? Кор BITG. дар Москва, ҳо. Кор дар Москва. Ай ҳамун ака кор меёфтум, мерафтум кор мекардам. Рӯзи корӣ буд. Бо 5 рӯза, 6 рӯза мерафтим кор мекардим. Объёмам меёфтум. Масалан, любой хеле рафтим ака кор мекардам. Ягон ҷои запалом. Хорошо. Хеле набуд ки ма кор мекунам, ма блогерам, ма бояд бисёр кор накунам, ма кор набардорам. Не. Бидан одамое ки та ҳам блогери хуб набуд исуса. Хай набо ҳамун гапҳои ҳамоина сабаб шуд набо мо аврад на блогер шудем. Мешавад ка. Мешавад ку. Ай ҳама ҳами коре ки хубтаринад дами дар ҳаёти будани чӣ кор кардагӣ? Нашоти намозхонӣ хай чизое ки фақат Нашод любой чи? хай ай ҳама кори хуб ҳаминае ки рӯза гирифтагӣ. Ай дар кори зур нест дига. Рӯза намоз. Намоз хонагӣ ҳамун Ана бо ғайри ё? мусулмонӣ ҳамун ҳай рамазону. Ай ҳама дар чизи зуре ки ма дар ҳаётум кардагӣ яъни хашида. На бо ғайри ё? Ай кора бугӯ ина касба бугӯ. Ай ҳама кори зуру ма ҳамин чизе ки нағзш мебини ҳамун ай ма репа нағз мебудим ака. Ай ҳама кайфияте ки ма дар зиндагӣ доштам ай ми кори ҳамин чӣ меёфтем. Реп. Хорошо, то что ты рэпер шидагӣ, батлер шидагӣ, блогер шидагӣ, ты ҳами пушаймон ҳасти ё не? Боз як кап. Хулоси гап гӯш кунед бародаро. И қайд таматш дохтем. Инаи чие ба гуфти шумо? Я стоп не накам, кай бинайсе. И болгарский. Ай помидора охиради. Шумо болгарский ама дошта боше чи наметина мешавам акса. Короче, болгарский надошта ҳеҷ гап надора, гӯштам ҳеҷ гап надора. Пиёз, ами пиёза тамом. Качка пиёз сабз. Мо сабз надорем ку? Я дона помидора сабз. Сабз дохтем? Короче, бачакои авқоти мо кардисем, гӯшт абсолютно важно нест. Картошка под вопрос. Не, картошка обязательно. А чизи асос картошка. Ана даҷа сабзи иам боша 1000 омад, набоша ҳеҷ гап нест. Не, сабзи бояд боша. Я сабзи бояд боша. Ана баргари набошам ҷама дора. Набоша мешава. 1000 омад. Тамат набоша мешава. Помидор боша я дона мешава. набоша мешава. Набоша. Ҳеҷ гап Агар надора. помидор набоша, томат боша. Мақсади гап ки яхе одамо мега ма охи томат дошташум, помидор дошташум, хеле ухали дошташум, дига чӣ метунам? Мақсади гап ма меяе ки ай ҳеҷ пичи ҳам карда мешава. Не, на самом деле. Метуни ҳамида мақсад, ҳамида мисол метуне ки лубида барикне, нахл, пахл. чӣ шава? Чӣ меганаш я реза шурбу мешава. Хиткади ака, метуни ягон чиз дига дабайч кини. Одам метавонад ки макаронаш дабайт кунад. Не ки оли макарона ма нишон метавонам чӣ хеле кардам дар хура. Хай дальше мерем. Ами то, что рэпер буданад, блогер буданад, розӣ ҳастӣ? Ака башад ман норозӣ нестам. Но бугӯй ки ман розиам, ман хирсандам, ин хелам нест. Хелам нест. Ами рэп зиндагита пеш бурдагай? Яъне ки хеле я имею в виду хӯрдан, пӯшидан, хонара обеспечивад. Ман розиам валло. Хай ами ҳамаш ами чия охамо одамое ки масалан тамошо мекунад, я лайк мемона, я комментария мебинам, просмотр бисёр масалан як кас реклама мега, як кас я чӣ мега масалан мебина ки масалан я историяра хонда камта просмотр гирифта, я одам мегирам масалан история закона. Ҳамура ки тамошо мекунад, ки лайк мемона. Ҳамура одамо масалан ҳама холи мо зависит ами просмотр. Не зависит ами мардум дастгири кат сум кор мекунад. Хорошо. Баъд берун ай блогери ама масалан қати дигаро кор кардагӣ. Яъне хеле мисол он каса продвигат кардагӣ, худтаби ака пул гирифтагӣ. Я он каса канал кардагӣ. Ягон каса реп навистагӣ масалан. YouTube короче. Короче я помидорам дохтем.
ёра сразу тесте дохтан мегирем. Баъди ҳами карточка уже чизе дорем ку болгарский помидору бо ягон ҳамун дигар ягон балғамҷону малғамҷон чи ном дорад бонҷон меган тариам мешавад ай бидозӣ. кош набоша мешавад. хай ҳама рӯзи бадтаринат дар Тоҷикистон ва дар Россия. Рӯзи бадтарин дар Россия ка. Ягане рақам та пас меба гавзанем ака. Рӯзи бадтарин дар Россия уже ма медонем чи ай. Ҳамин рӯз дина. Короче ку ака. Ая бадтарин ҳастай? Ая бу бадтарин ҳастай? Не ака, ин рӯзи бадтарин ма нестай. Ин рӯз дар таърих дар ёди ма мемонад ҳамчун рӯзи бадтарин не ака. Масалан як рӯзе ки масалан ма фикр мекунам мегӯм ки оё шида буд ягон вақте ки ма дуруд шида буд нос накашдагим мегӯм дар ёдам зад мегӯм он вақт ма дуруд ҳамин рӯз ма дуруд шид нос накашдагим не ки ака ма як чиз аҳамият додум ки ҳамин нос накашку мозги сар ку ҳуяй фаҳмидӣ ҳуяй як чизи мели читра метавонад бихандонад чо таъми хеле дина чӣ ма натури дар хурдаи саудия ҳам хеле гуфти ишчотам гуфти иштиҳора ҳуй мекардаи мақсад значит ма пишти ҳамин нос иштиҳом чӣ будай да безе будай ма ҳамин чиза нао ҳис кардам ҳашо рӯзи бадтарин рӯзи бадтарин ма ака дар Россия медонӣ кадом рӯз баҷа кадом рӯз ҳам рӯзе буле харидӣ не карочи ака ку гуфтагим ҳамира тара нагуфтагим карочи дар Россия будам дар Москва як ҷо дар тамошни бригадир кор мекардам дар онҷа самбусаро меовардам бачаҳои тоҷик ё узбекҳо меовардан қирғизо меовардан як соат самбусаро мефурӯхтам ман суми зуд кор мекардам неки ман гуфтам ин савдоро ман метавонам кардам масалан агар сифа савдо меояд рафтам ака 100 та самбуса заказ кардам 100 та самбуса заказ кардам овозои ма созай 100 та самбуса заказ кардам ака омадам ку бисмилла ира короче овша мерезем овша кай мерезем ним помидорос пантарак шира мебурора ку ҳозир рости гапа мегӯ помидорос оли шира буровардаги нестай бояд ира помидорос пантарак шира бурора баъд бидозем ова шитоби ки короче ам хеле вообщем неки ҳози мо гап бояд бикунем барои ма овша мерезем шумо метавонед бисёри баъд овша дозед смотри аз обстоятельстваи дар хонатон чанд касай ҳазор омад количестве гостей бисёри баъд не короче да штоби кантарак оби хунук ма оби ҷӯш медохтам дар хона ози оби хунук дохтӣ не ки ма ози оби хунук дохтам барои ки оби ҷӯшомадаги нестай ку агар ма оба меҷӯшондам ма оби ҷӯш медохтам короче як бор сахт баландаш мекунем меҷӯша намакша соз мекунем ба мемонеша меҷӯша да короче медонӣ нарша нигоҳ накардам просто ама гуфтам амира ма буфурӯшам да 65 рубли заказ кардам халида фаҳмидӣ 100 рубли мерафт уҷа ҳеч канамега ки 95 ё 90 100 рубли тап мерафт беда да короче самбусаро заказ кардагим ака самбусаро ба худо қасам воқи падар ба диабет овардаги ба диабет уже сис мешава ку дига мехариян но сис мешид овардам 10 таша фруктман 15 таша фруктман хали ам прораб да онҷа короче қапид фаҳмидӣ гуфт даиҷа чӣ ку кадасти ман гуфтам ма даиҷа шав кор мекунам гуфтам гуфт даи рӯз чӣ кор мекунӣ ба ман гуфтам ҳеч неҷа гаштастам гуфт ту агар шав кор кунӣ гуфт този гуфт чӣ сила набрад мекунӣ масалан бо шав кор мекунӣ значит шав мера ягонҷо дар хоб мера кор даи гуфта фаҳмидӣ давай короче гуфт биза бира оли вай намедона ки ман самбуса фурӯхтаистам вай ба телефон меқапид ку ака вай ёда фарҳан дошт ба телефон меқапид резка любой каса ҷавоб медодай ку мара ба телефон қапидам хеле гуфт чо мекунӣ аҷа агар не уҷа ту рафтаиста бошӣ тура намеқапад бинад ба телефони уҷа савол ҷавоб мекунад мо чай дургуро ака самбусаро дар дастам гирифтагим борон сар кард фаҳмидӣ барои алло буромадум онам хеку ба худо қасам борон зади са хақатим як ҷура ма коробкаи самбуса дар даст ма 90 нами 85 та 90 та фаҳмидӣ това кардам ин рӯзи бадтарин нестае не ки як рӯзе ки масалан неудачный рӯзи ма будагаида дами зиндагӣ фаҳмидӣ дами Россия охи Москва да
рафтум короче дурун я магазин ҳам ҳамҷода магазин буд ӯ магазида дурунҷда бо чӣ мефурӯхтанд самса памса мефурӯхтанд балинчики минчикам хали рафтум короче дар пеши ҳамон магазин мондум чизора кадом узбеки тоҷике мегзара 50 рубл самуса мегӯ фаҳмидӣ одамо шубҳа кардастанд самуса ягане 100% самуса 100 рублай лекин мегаи 50 рублай ягон бу гирифтаги ягон чи яки 50 рублай фурӯхтаса фаҳмидӣ я хелеш бовар мекунам мехара ӯ я хелеш намехара гуфтум скидка короче сеташ 100 сум фаҳмидӣ ман мақсади ман ин нест ки масалан ман сум чикинум ягон ман просто мегум мирам ман куҷо мегирам мерам қатин бо ҳамон рӯзака мо квартира кофтестем мо бояд ай квартираги дорем ки аю квартираон бубуроем ака хикади мо бегаҳӣ бояд ай кор бубуроем ӯ одаме ки мо квартираш мерем квартираш дани ӯам бегаҳӣ мебуроя аммо ҳозир куҷо мерем моли квартира надорем як квартира дорем 7-8 касаи оилаша овардаги немихи талпа шудаги мо хона дигар рафта наметонам хикади ака ай пишти масалан оилаша овардаги анам хели шудаги ака самусора гирифтум ба номи аллоҳ гуфтум мепартам самусора истодум фикр кардам гуфтум хами узбекон мебиям мақсад 4 100 сум мегӯ ки ам магазинчи гуфт ки самусаи ту созай ма гуфтум ҳо я чанд микроволновка да гарм кард гуфт нас будааст гуфтум свежия яка ҳами рӯза гуфт биё ман мегирамшон ай магазинчи фаҳмидӣ таб исолшон кардам магазинчи да додмуш короче я кор сирд карданд акоро масад уҷа акай хеле корсирка уҷа мо метавонистӣ ки пага бирай уҷа ҳеҷ катара намешинохака хикади анам хеле алта буд короче уҷа кубинсоам кор мекарданд тоҷикоам кор мекарданд узбеко ҳама каса кор мекарданд короче кадоира ба телефон меқабиданд ё ки дар дурун сигареткаша мехабиданд масад сирш мекарданд уҷа чӣ шидаги буд чӣ меганаш ҳо коргарота бояд кам кунӣ ку чӣ меганам ра типа анам хеле шидеста забастовка меган не забастовка сартировка не уже ревизия не дивизия не уже одамора кам мекунӣ ку бояд сокращение фаҳмидӣ сокращение шидеста буд уҷа любой кас метавонист ки сокращение да биғалта любой кас метавониста най кор буронака хикади шид бачако хаи қисми якум буд аки и рӯза ман рӯзи бадтарин намегум не ки метавонам бигум ки рӯзи неудачни тарин фаромӯш намешаванда рӯзи неудачни бачако хай и якум вай мо буд ози боя авқот гарм мешавад чӣ мешавад бо мо ҳатман савол ҷавоб мекунем камакар ман бирам дроз бикашем ки планда кард ки макс ами барномае ки ҳоҷи барномаи хатима чандум барнома мешавад дар ами канал не диюме партоиш ё сеюм масалан якуме партоиш масалан бародаро и барномаи навтаъсисай акай баха почаша масалан травма гирифтагия почаш дар футбол барои аму яке дар барнома нобуд мешавад ҳайрон нашавем барое ки цели ами барнома дар рост истода наметавонам масалан барое ки почаш чиай дармандай ин аки нигоҳ кунед бародаро пеш биё ӯ як қисми авқота мо тайёр кардагием дар уҷа тайёр истодагиай макарон уфте медозем макарона инам хеле се булак мекунем дар дуруни ода фақат намак медозе форатуна ягон чӣ медозеша приправа медозе не ки приправаам ӯ қадар корам нестай барои чӣ оли ма бо дар давоми чӣ мефаҳмам ина бародаро макарони моши макарона мо дайнаи мегирем ягон чизак дада аки мо макаронгирак надорем мози барои аму камтарак зум задестем ина вақте ки ай гирифтемш мешӯемш фаҳмиде дар дуруни об намакш мекунед камтарак руван ина бисёне камтарак тамом мешавад тоғри мекоҳенш нахали чизако мо ба вилка мекунемш неки ина тамом ми дига намечаспа агар нашӯиш мечаспа масалан ира шумо метавонед дар дуруни халдани бимонед кае ки хӯрданӣ и хак мегирӣ ай мемонед и қайо авқот таб задан мегирем короче бачако ина авқоти мо уже тайёр шид ака номи авқота чӣ гуфтӣ қошиқи вилка ё маънаи ами чира аки ино махдмондум яъне ки ҳам ба қошиқ мехӯрира ҳам ба вилка любой хел удобнай ма ба вилка сар мекунем бисмиллаҳи раҳмани мана бисёр вақт ба қошиқ удобняй макаронша хел мезанӣ саб мехӯрӣ и авқот бародаро медонӣ чанд рубл ғалдагай 100 рубл ғалдагай
соза ака. Не ба худо. خوب такой легкий, мардаб. Агар кифоратона шурбо мекунеша, овша бисёр медозе, ранги угро мешава. Угрои картишкадор хурдаги ягон. Каш дам Тоҷикистон. Каш ҳамон дар Тоҷикистон мегуфтанд макарон ку, макарон шурбо типа подобие ма. Шурбо нест, не яка. Каш ҳами авхота номиша вилкаву қошиқ. Но вилкав Ҳазор омад. Ресторан бире бигем ки вилкаву қошиқ нам нужен такой еда. тост така. Нам ҳам де бамаза. Не мардак гул. Ку ачи биё ҷаб чашир. Мардак бари бовар ки реально ачиҷон бамаза. Маза? Мардак бари. Не тост. мезанила мебардорим ҳанка дар ин Ал макарон шайна ма қошиқ. Овшарон чаш. Короче, я овқот меден чи овқот сағираги ай бачако. натури Мақсад шумо буфуратон ба маза бихӯрен, арзон бихӯрен ина. Мақсад ма чистам хали реально мардак ина бари хали овқот карданда короче. хатон дидем ки процесс дар чӣ рафт Ҳеч чӣ нарафта бин. Ами- Не кайдига бу ина таб мезанӣ. Баъди хӯрда 210 рубл 210 рубл шид. Якҷа зери қимат ая правильно. барои бачаҳо ака гап нест ҳазор аҳмади калон брат мардак бари ба маза биё каме гапа дроз накунем ма бихӯрам Гуфта буд рӯзи хирсандию рӯзи зиқита бугум рӯзи зиқӣ ма гуфтуму. ана Рӯзи рӯзи хирсандӣ ма хирсандӣ, нагуфтуму. Рост ша бугум ака. конечно Мардак бори ин ҳами рӯз барои ман рӯз запоминающий ай. Мардак бори ака. Любое время да ёд мемона барое ки ма дар ҳамин 30 соли ҳаётум масалан ма 30 сола шидагӣ меси чо бачако агар назме. Иншаллоҳ. ма дар ҳамин 30 соли ҳаётум редка одамо қатиқи ҷамъ мешавам як ҷода мешинам тим боли ду рӯз бенос ака хел периштави ки я ҳодисае леки ва аллоҳ қасам я ошушенияи шахсияе ку ҳамин дар вуҷудум пайдо шудагиага дар ҳамин ду рӯз ҳазор раҳмати калон бачако ки ҳамин ду рӯзда якҷоя будем ва беҳад хирсандӣ кардем. натури бошем. на самом деле я хеле ки иҷа бо я вариантае ки на телефон кор мекунад хисагари интернет кор намекунад на самом деле мешинем чақчақ мекунем 5-6 ҳастем мешинем просто чақчақ мекунем тамом на каси ягон телефон мешина на ягон кор мекунад действительно хай мадам ака бигем писам омад мадам девона махлуши барои чикам бетелефон зурай а так ҳазор раҳмати калон ки мо тонистем ки ҳамин кора хати бачако мо тонистем ки иштоби ки ҳамин рӯз ҳам дам бигирем ҳам як чиз соз шавам. ҳамин рӯз бо ҳам хӯрда рӯзи типа фаромӯш нашаванда мешава ака гап нест ҳазор раҳмати калон хай бачако чӣ хеле ногуфта намонем мир ваш мудому шахир бу у нас в гостях let's go ака шахир мада бардор илтимос соз буд ака. валлоҳ қасам бардози хурдари барави